بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ویدیوی کوتاه برای کسانی که جستجو میکنند درس‌ها و دریافت کردن نمیتونند. چند باشید الکی برادرها سوال میکنند در کامنت که ترتیب درساتون رو نمی‌یابیم. یکم درس هست، سومیش نیست، یا که سومیش میبینیم یکمش نمیتونه. با وجودی که همش با ترتیب جایگیر شده در یوتیوب. برای برطرف کردن این مشکل می‌داریم یوتیوب. ببینید برادرها، یوتیوب که در اومدین، مثلا на канали қаноти мара дидин сомонаи Доруласр. Дар ҳамун тугмачаи Доруласр зер мекунед. Канали ма кушода шуд. Ай самти боло бубинед, тарафи чап главная навистага ба ҳарфҳои урусӣ калон главная. Баъд аз он видео. Ҳамин видеодам шумо метавонед поён кунед бубинед 25, 24, 23, 22 аллакай дарсҳо ҳастанд ки дар ҳамин алдараҷа барои ки видеоҳое ҳастанд ки алоқа ба дарс надоранд. Масалан я чанд та қироати Қуръон ай. Шумо иҷра надоред видеони ҳамун самти болои назар кунед бо плейлист навистаги. Анам плейлист зер мекунед бародаро. Дар ҷа навистаги силсилаи дарсҳои арабӣ. Анам ҷа медоред. Анами плейлист ба хотири ҳамин карда шудааст ки шумо ба осонӣ ба тартиб дарсҳоро биёбед. Бубинед вақте ки зер кардам дар плейлист, якум пешгуфтор, баъд якум дарс, дуюм дарс, сеюм дарс, чорум, панҷум, шашум ҳамхи рафтан мегирад то 26. Ба ҳамин тартибе ки дар плейлист ҷойгир шудаги ай ҳаминҷа дарсҳоро гӯш кунед. Яъне худи ютуб дар омада якума межиқен, ютуб шуморо ба тартиб нишон намедиҳад. Ба хотири ҳамин канали ма дороен, канали ма ки дар омаден, ай самти боло ҳанун плейлиста зер кунед, баъд дар плейлисти силсилаи дарсҳои арабӣ дар омада ба тартиб дарсҳоро гӯш кунед.